ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Имрӯз барои шумо беҳтарин борҳое ки аз Турсия бизнес карда мешавад, ки шумо метавонед дар хона нишаста заказ кунед аз Турсия прямой бо нархи дастрас барои шумо равон мекунанд. шумо метавонед ки бизнес кунед, шумо метавонед барои худтон харидорӣ кунед. беҳад нархош дастрас. Ай духтаро шарф дора, пастелни бельё дора, покривал доранд, шарфҳои гуногун доранд, беҳтарин сифатҳо, қатъи замонавӣ, ҳамаш сифати олӣ аз Турсия рӯй карда мешавад. духтаро номерошон дар рӯи экранай нависен, ҳамроҳшон ҳамкорӣ кунед. беҳад борои качественӣ доранд ва муомилаи хуб доранд. иҷа да бубинем пижамаҳои хеле шовки натурални қатъи беҳад хушрӯй качестваш ва ҳам обув доранд. фирмаи лайки доранд ки фирмаи беҳад номияй аз ҳамин обувҳошон. баъд инам хеле тамоми намуди мужско, женски, детски либоса, обув ҳамаи чиз доранд. хулосаи гап духтарои неҷада бо мужскоёш ҳастай, женскиш ҳастай, обувҳое ки дар фасли тобистона бо сифати олӣ, тамоми намуди шлёпка, босоночки, кроссовки, тамоми чизҳо доранд. бо формачаҳои детски доранд, куртаҳои абая доранд, абая барои занҳо, куртаҳои паплини фасон, ҳама намуди платьёи беҳтарина доранд. бо материал доранд, материалҳои паплин доранд, паплинҳои туркӣ, ипек, тамоми материалҳое ки ҳози курта мекунанд занҳои мо ҳамаш ҳастай. шумо метавонед ба ҳамин номери рӯи экран нависем. боқимондаи борҳошона ҳамаша тавассути телеграм ё ин ки ватсап барои шумо роӣ мекунанд. ҳам ватсап доранд, ҳам телеграм доранд. номерошонда ба шумо роӣ мекунанд. шумо тамошо мекунед, кадомиш ки маъқул шуд скриншот мекунед ё суратша мебинед, харидорӣ мекунед. беҳад нағзай борҳошон. ба дӯстони азиз нашоти роӣ кардан, карго, нархи навои роӣ кардан, килои бор ба худшон ҳам суҳбат шавен, ҳамаша мефаҳмонанд. боз духтаро дар борои ё барои занҳо чизи лозима анахе палатинсачаҳои хушрӯяк доранд, дастархонҳои беҳтарин доранд, дастархонҳои тамоми намуди ки замонавия, намхе куртаҳо, пастелни бельё ва материалҳои беҳтарин доранд. духтаро покривалошона бинен, иш аиша хушрӯяй. боз ютуб канал доранд духтаро, навк шудагиян каналшона обуна шавен. ҳаматон ҳамаи чизое ки новинка ҳастай бо дар уҷа мепартоянд. силкаи каналшона дар комментария закрепид мекунам. духтарои хушрӯ, ҳама каса созен, хубен, саломатиётон созай. хеле буд канал да видео набуд, серкор будам. и видео ай иди қурбонай вақт надоштам ки ма монтаж кунам, барое ки хона ремонт карда иста будем. рӯз мебиём, устода овқот мекунам, мерам, успед намекунам. ба гуфтам ами то тамом шавиша ма камта дур мекунам ки барое ки бисёр баъд нагрузка шава, одам касал мешава, ами асабош монда мешава, ҳама тарафара биқапа. агар барои ма камтар ма даам гирифтам, ваъда карда будам тез тез видео мекунам, барое ки коро ки бисёр буд, ами камакия ҳар ҷо видео кардагиёма барои шумо нишон метиҳам, тамошо кунен. подписчикое ки мепурсен, саломат бошен. беҳад подписчикои ҳақиқӣ будиянд ки суроғ кардан, пурсидан. ҳазор раҳмат. ина ида мо намхе пухтупазура хидмон кардем. ягон хали пичони пирожнира мо харидагӣ нестем. ҳамиё ҳамаш дар канали ма ҳастай. чизе ки немҷа мебинем пухтагиёмаш канали ма да ҳастай. иҷа бо ҳоли тарбуз хали ними чизоша мондагӣ набудем, барое ки ҳаво беҳад гармай безеб мешудаг. и саҳар қатъиян ма сразу съёмка кардам. иҷа идгардак рафта будем, хонаи хешай идгардак кардем. ма бисёр идгардак накардам духтаро, ами як ҷо идгардак рафтам, тамом. барое ки кор доштам, ами қурбонӣ доштагочам, мо дуюм рӯзи ид меҳмон доштем. дига ҳеҷ ҷоам нарафтам, ҳами як ҷо рафта будем, тамом. инам хел идгардаки мо уқа бисёрам гӯё ки нагаштем, ам қабуд як ҷо рафтагӣ. ба духтаро чиз
جایی که رفتم برای شما با نوار کردم. با بعد اید سیم روزش ما رفتیم شهر نو مهمونی رفتیم و اید گردک نبود، پروست ما خبرگیری رفتیم. امی 3 روز اید او چند وقت داشتک برای که ای 4 روز اید با کار میبرومدک نمیتونستیم دیگه هیچ جو رویم. میدونین که خودشازی سیزونی کارای سیزونی بسیاری ها میدونن که اوچای ما دوزنده های کار داره، کارش همیه. انجا ما راکی کردستیم، رفتستیم شهر نو. با ما باشیم، ویدیو را تا آخری نوارا با چیزای عجایب تماشا کنیم. هستی به من در کجا باشم گردم و نزدی تو دوشنبه امروز و فردایم در کجا باشم گردم و نزدی تو دوشنبه امروز و فردایم ای دوشنبه شهری ما نمیروم هیچ کجا با تو میمونم یک جا همیشه خاطر تو مثل تیر کرد از دلم خواطر همیشه باد و زنده همیشه هایت گشته بودم در مکتب هایت خونده بودم ایتایی از همه زیبایی دنیا با تو یک جای دیده بودم ایتایی از همه زیبایی دنیا با تو یک جای دیده بودم ای دوشنبه شهری ما نمیروم هیچ کجا با تو میمونم یک جا همیشه خاطر تو مثل تیر کرد از دلم خواطر همیشه باد و زنده همیشه تو مسلیت ها کردم با عشقی اول آشنا کردم وقتی خود یافتم در بهارانی تو اینا دختران ما رسیدیم در شهر نو. همه اینمی چیزایی که کوریدگی مهنت های خودشونه اینمی ریحان پودینه همه چی هست در اگرو چون پمیدور میبینی حواست میکنه دخترها چند قبل نبودیم یاد کردیم وطنه اینمی همه میوارم دارن اگروتی کلون دارن خیلی با حولی بخچه برکتی قشلاق دیگرای اینا دخترها подписчикای نو ولی نو بسیار подписчик پیوست شدگی
намедонанд, мисол савол метиҳанд, дар ки ҷоен, шумо киҷода зиндагӣ мекунед, ҳамаи чиро мепурсанд. мо дар Душанбе зиндагӣ мекунем духтаро. Мо меҳмонӣ омадем, шаҳри нав хабаргирӣ омадем. Камтарам боша бо наворои ватан чӣ хеле дилфорамай. Худам дар ватан ки набудам, ҳамха ватанам медидам, наворошам ха дилам гум мезадак. Ман барои шумо навор кардам. Ҳамаи и меҳнатҳои ҳавлиро мебинӣ, қадр мекунӣ, ҳавасат мекунад. Чихе ами алафо гирифтем, бурдем, ҳар чизо тайёр кардем, авқотҳои миллӣ худмона беҳад зурай ҳавлӣ ҷагову молам дорам. Хаяк чизай ҷурғотҳои хонагӣ, чизои ами ай қишлоғу дигарай. Инаи молои майдашонай, молои калоншон набудай, ҳозир подада будай. Хаяк қишлоқ чихелай гудакуда ҳавасшон омадан. Духтари майдаким беҳад ҳавас дора. Инҷа тамошо када шитиян. Ина духтарои хушрӯ, барои шумо ман кӯшиш мекунам навор кунам. Бояд бо сезони дарзай, киртаҳояй ман камкам украшениро мекунам. Ман камкам оли наворам кадагӣ ҳастам. Ай ҳами украшениё ҳозир дар телефони ман нестай бисёришон, барои ки дар телефони чам кардагимшон. Насиб боша, агар ки хоҳиш дошта бошен украшениёи киртара, комментарияда нависед, ман наворошам мепартом барои шумо, барои фасонои нав. Ман барои намегум ки клиент биёя мода, барои ки клиентҳои хумо беҳад бисёра дарз намегирем. Фақат яке украшени фасонои нав, барои ки мехоҳем ки киртои хутона будузен, ман нишон метиҳам бе ягон мушкилӣ. Ман барои шумо нишон метиҳам барои киртои хутона дар ғарибиен вай кунен, тайёр кунен хутонда. Барои ки доставка бисёр мепурсанд, мо доставка намекунем ҳозирашда. Мо ҳам хел кор мо худаш бисёрай, успедам намекунем. Фақат барои тамошои шумо ҳаловат бубарен. Барои ҳамин ман навороша мепартом, худо хоҳа, агар ки хоҳиш дошта бошен. Баъд пухтупаз мегем, пухтупазорам иншоалло акман кором ки бартараф шудестай, барои шумо баъд нишон метиҳам пухтупазорам. ҳозирашда бо влогай, пухтупазай ҳамаш аралаш мешавад. Иҷода меваҳои пухтагира мо гирифтем, ба чинда мода доданд. Барен чӣ хеле ҳавли баракатш дигарай. Зардолуи шипширини қандак, неҷа сево. ҳозир навор пештар буди, сево бо ҳамаш хушрӯ пухтай, як намуд севи пешпазакам буд, гирифтем мо. Иҷода дӯстони азизи ман маъракаи падарам буд. Рӯзи гузаштаншай мо як даҳан нон кардем. Иҷода ман торти мидови пухтам. Ин рецепти мидови ман дар канал ҳастай, як 4-5 та видео ҳастай. Ковен аму плейлиста миёвен, бо дар торти мидови навистагиам бемушкилӣ миёвенша. Барои подписчикои худам ҳамаш медонанд рецептҳо қати пухтестиян, беҳад пазандагар бисёр шуд. Ман хирсанд мешавам ки ҳамаи шумо ёд гирем, бупазен анамха чизои бамазара. Ина самбусаҳои резонак, самбусаи оддияи хамирша вай равғанаш ҳами равғани говай камтарак роғани алейна қати ҳамроҳ кардагем, бисёр гов қати аралаш кардагем, беҳад резонак шудагем. Иҷода ош кардестем. ай камкамаки навор кардам, ҳамаш пурра нестай, барои ки ман вақт надоштам. Чӣ хеле то телефон дар дасти гудакҳоай тамошо мекунанд, то мегирӣ дер мешавад. Духтарои хушрӯ, иҷода як тама навори ҳами украшени будай барои шумо навор кардам. И духти навай, фасонои нав ҳозира. Шумо метавонед ки остиниро бо дарозтар кунед. И остин 3/4 на дарози бад, на калтаи бад. Баъд фасонаш инами хеле зеркала қатияй, паплини итальянскияй, беҳад паплиниш миахки хушрӯай. Хай бо китфош хе пагондор меган, модои навай, духтои навай. Саломат бошен дӯстони азиз.